бинандагони Хабар-ТГ, чизе ки мо шумо медонем, имрӯз рӯзи панҷум рӯзест ки Иззат Амонро бурданд ва Иззат Амон яке гум шуд аз Россия. Ҳеҷ хабардор нест ӯро чӣ хели ӯ Тоҷикистон рафт, чӣ хел кӣ бурд ва ҳеҷ маълум нест. Ва рӯзи ҷумъа бачаҳои тоҷик ҳама муҳоҷирон таи 200 нафар аз масҷид баромада рафтанд сафораи Тоҷикистон. Сафораи Тоҷикистон рафтанд онҷо истоданд таи ним соат 40 минут, ягон касе набаромад. Намедонам кӣ занг задааст, аз сафорат занг задааст, аз куҷо занг задем ки ҳамон полисҳои Россия омаданд, калазарду ҳамашон омаданд, автобусҳо вақти омаданд, гирифтанд муҳоҷиронро азер карданд, дар автобус бурданд, отделение бурданд. Чандташа мана депорт кӯзи карданиянд ва мекунанд, барое ки ғайриқонунӣ, митинги ғайриқонунӣ будай. Ана акнун бар тарафдори барои чӣ ки Иззат Амон боварӣ, ҳама боварӣ дорем ки Иззат Амон мебурояд, имрӯзам бошад, пагаям бошад, мебурояд. Ин 100% аст, чунки битамоми халқ хестагиянд, чӣ русҳо, чӣ тоҷикҳо, дар тамоми ҷо. ҳаре ҳамин митинге ки карданд ва бояд сафорат баромада гап мезад, ҷавоб медод. Не ки ин бисёр ин ноҳақӣ аст дар тарафи муҳоҷироне ки инҷа азоб кашида истодаанд ва азоби онҳоро фақат ҳамин Иззат Амон медонист. Дар ҳамин ҷое ки вақти пандемия шуд, ин касалӣ шуд, бар ҳама ёрдам карданд, нону ошу ва чизу. Вале ҳамин дӯстони азиз, ҳама боварӣ дорад ки мебурояд Иззат Амон. Шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? Ҳатман нависед.